Дорогой азиз, дар бораи вай гап мезанам. Имрӯз 14 апрели соли 2025 дар вилояти Суғд қарор дорам дар бораи шинондани нокҳо ва нокҳои интенсивӣ ва шаклдарорӣ. Нокҳои интенсивӣ чӣ хеле ки мебинем ана ҳамҷа ҳар 1 метр ба якта шинондаги. Инҷа ҳар як 80 сантиметр ба якта шинондиан. Ана ин ҳамин сола нок аст. Ва бинед ки ҳар як тахминан 8 метр да якта сутум задагӣ. Сутумҳоро дар охирунангешро манахе кач 70 дараҷа 70 градус задагӣ ва 1 2 3 4 симро дар инҷо натяшка дода такягоҳ задагӣ. Мана бинед, натяшка додагӣ, кашида бастагӣ. Дидед, ин 1 2 3 қатораш сим рафтагӣ, 4 қатораш трос. Трос ба тоҷикӣ чӣ мешавад намедонам, вале ҳамун забондоно медонанд намедонанд. Перевод кунанд тросаш чӣ мешавад. Мана ин ба шаклдарории нок, шинондани нок, ба шакл даровардани нок. Ин нокҳое ки мебинед, мана қатор рафтагӣ 80 сантиметр ба шинондагӣ. нигоҳбинаш бениҳоят нағз. Мана ҳамхел кор карда истодан. Ана мебинем, ана вайш ноки Санта Мария. Ҳозиравам як навор гирам. Ана ҳамҷорон азиз омадем майдони дигар ноки Санта Мария. мана ноки Санта Мария инҷа истодааст. ҳамхел ина дуртар шинондагӣ. Худашон гуфтанд ки мо ашибка кардем, хатоӣ кардем, дур шинондем. ҳамҷорон азиз, мана ин нокпарварӣ. барои ин чӣ дар кор? Якум саломатӣ дар кор, маблағ дар кор, меҳр дар кор, муҳаббат дар кор ба замин, боқӣ ҳама пул мешавад. ина чӣ хел бастагӣ, хуша бастагӣ. килошка 18 сум бошад, баъд ин пул намешавад. Якте ҳамин агар 20 кило бандад 18 сум ҳисоб кунед. дар 1 метр чанд қадар пул мегиред шумо. ҳамдурон азиз, дар паноҳи худо бошед, ёд гиред боғ кунед. Боғ кунед ки боғ бошад, хоҷам боғдорӣ набошад. Подписаться кунед, фаромӯш накунед.